Салом алейкум дӯстон, салом алейкум бачаҳои оча. Читон гуфтанем кули мардами Тоҷикистона ба имрӯз 9 сентябр рӯзи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар бандае ки тоҷикай табрикш мекунам дар рӯзи 9 сентябр. Читон гуфтанем дӯстон, кадом бародаре ки дар бораи кидат шидан, кидат маънае ия надорад ки паспорт кардӣ тира кидат кардан, кидат маънае ура надорад ки ту права мехостӣ тира кидат кардан, фреб кардан. Бародарҷоно, читон гуфтанем кадоме ки дар стройкаҳо мера кор мекуна, меҳнат мекуна, пулшам наметиҳан, ҷошам медона. мо яду рӯза бас кардем, ҳамин корора накардем. Чандин бародар дар як рӯз то 100 звонок ба ҳамин назики ки ака мора ихе кидат кардан, мора ухе кидат кардан. мо нашуд дар бораи кидат бисёр гап мезанем, бисёр маслиҳатҳо мекунем. ҳам видеоро ҳатман ба бародаро роӣ кунем ки бибинан нашуд кидат шидан. ана мо чӣ мехоҳем бародаро гап занем шуморо ки шумо дар ҳақиқат мора правильно бифаҳмед. ҳар бандае ки кидат хӯрдагӣ дар стройка пулша додагӣ нестан, ҳама одам дар ватсап голос роӣ кунен. бо хоҳиш мекунем занг назанен. ит занг мезане қатъиятат гап задистам, дуюмгит занг мезане намедонам чӣ хебар дорам. шумо намефаҳмед бисёр моментҳоро. ҳар як тайту фикри хита мекунӣ, ба анами хотир кидат мехӯрӣ. фикри ҳамара ки фикри дига бародаротам кӯх бародар. ту барои як хидат шида, времяи хидат шида, ту вақти мана мегирӣ, ман дига бародаро кати наметавонам гап зада айрӯи як кас. якта занг мезане камишда мега ака 2 минут гап дорам, 20 минут ним соат зиёд гап мезанем. ба ҳамин хотир бародаро штобе ки хоҳем ки мо шуморо кӯмак кунем, дасти мерасидагӣ дастмона дар шумо бирасонем, мақсад дастгиритон бикунем. бояд чӣ кор кард? ватсапда просто нависен чанд сум пул кидат хӯрден, дар кадом шаҳр, дар ҳамин Москва, Московский област ока. мо успети намекунем ки мо барои 100 000 хезем хиди Питер равем ё ки хезем хиди Махачкала равем. бародарҷоно, ай ҳамат эҳтиромона хоҳиш, мара правильно бифаҳмед. ман ягон МЧС нестам, ман ягон корманди гумрукӣ ё ягон корманди ФСБ нестам. мисол ман чиста як бародари тоҷики шумо, чиста мехоҳам ай даста меомадагира дастгирӣ кунам бародарои тоҷик. ман бо мегум открита ҳаромхӯрӣ надорам, мо фоизмонам мегирем, бефоиз ҳеч кор намекуна. мақсад чӣ хел фоиз? қатъиан бародар чӣ хеле ки дар гавормон тоғри шуд, аммо хе 50 на 50, 40 ба 60, 70 ба 30, ҳамон хе. бародарҷон, кадомит ки розӣ, кадомит ки мехоҳӣ кору буд шава, ҳама одамо хоҳиш мекунем, ҳама одамо ватсап да голос роӣ кунем, штоби мо корои шуморо буд кунем. читон гуфтанем бародарҷоно, фақат хоҳиш, мо наметонем Новосибирск равем, мо наметонем як ҷои дигар равем барои 100 000 ё 150 000. кадоме ки ҳами 200 300 000 ё ки ҳами 100 000 боло фреб хӯрдага, фақат хоҳиш ҳама одамо занг зананд. бародар занг мезанӣ, мо 400 километр дурем, занг мезанӣ меги ака мара 30 000 кидат кардага. охи мо 30 000 хил мо мерем, ҳам 4-5 кас худш ҳам қар аз худмон мешава. шумо моро правильно бифаҳмед. бародаро, кадомит ки кидат хӯрдагин, дар ҳамин номерои ватсапи ман просто голос роӣ кунен, чанд сум кидат шидагин, дар куҷо кидат шидагин ва ки кидат кардага ва чӣ миллат. беғарзи бародари дута тоҷик боша, агар дар байн мисол тоҷики хидмот шуморо кидат кардага, мара лично алоқа накунен. барои чӣ ки тоҷикиро медонен, ба лавзи тоҷикӣ метавонен фаҳмоненша метавонен ва бифаҳмен, равен хитон равен ҳал кунен, натарсида. ман намедонам барои чӣ ирӯз мардами мо метарса ба сари тоҷики хидмона дига миллатҳоро мебура. мо ба сари тоҷики хидмона намерем, ана хитон ҳал кунем ки агар шуморо тоҷик фиреб карда боша. дига любой миллат без разница вай куҷогие фарқ надора. просто мода алоқа бироен агар дига кас шуморо фиреб кардага. хоҳиш мекунам ки шумо фиреб нахӯрен. барои фреб нохӯрдан ҳоли мо иншаллоҳ видео мекунем ки бо чӣ кор кардан дар кора. лайк, комментария, поделиться,
подписаться фаромӯш накунед. 1000 раҳмат ки на то ба имрӯз 230,000 аудитория ҷамъ шудем. аётона бурора мо 200,000 да ваъда карда будем ки я видеои грандиозни мардума кӯмак мекунем. то ба ҳол нашуд. аввалаш худованд ҳами 250,000 шавем. як видеои чотка барои мардуми муҳоҷир лично номи канали Коля Таҷик мо дастгирӣ мекунем муҳоҷироро. дӯстон зинда ва саломат сарбаланд хонаобод бошед. ҳатман ватсапда бинависен кадоме ки дард хӯрдагин дастарои ко ака мара айсбербанк я ҷурам 20,000 магири илтимос занг назаварда и беақлии тая ки уҷурат айсбербанкет пул тагириф ака айзаватои канона мара 40,000 фреб кана ура мо ҳал карда наметонем. ура худат ҳал кар. ақли солим дора ҳар як банда. қатӣ ки ҷура меши кира хона дараҳмети урам бояд ту бидони чия вай камера ки шумо айра ҳам ёфтен ҷура мегирен камера ки мешиносен намешиносен мебиёрен хонатон ин кор хатогия бародарон. бисёри баъд гап намезанем. фақат комментарияи хуб бикушед.